салом бинандагони Хабар ТГ, ман Абиҷо Юсупов бо шумо мебошам. Дӯстони азиз, лайк монданро фаромӯш накунед ва ба канали мо обуна шавед. Сбербанк калонтарин бонки Русия аз фароҳам шудани имкони интиқоли пул ба Тоҷикистон тариқи рақами телефонии мобилӣ хабар дод. ҷуғрофияи интиқоли фаврии маблағ тариқи рақами телефон бо истифода аз низоми Сбербанк бестар шуд, хабар дод аз дафтари матбуоти ин бонк. ба иттилои манбаъ, миҷозони замимаи Сбербанк онлайн метавонанд ба воситаи рақами телефон маблағро бо кортҳои бонкие гузаронанд, ки ин рақамҳо пайваст мебошанд. манбаъ афзуд, ки феълан миҷозони бонкҳои Спитамен Бонк, Коммерсант Бонк Тоҷикистон ва муассисаи Душанбе Сити чунин имкониятро доранд. ва аз оғози моҳи октябр инчунин бонки Эсхата низ ба ин феҳраст пайваст хоҳад шуд. таъкид шудааст, ки барои интиқоли маблағ танҳо зикри рақами телефоне, ки корт ба он пайваст мебошад, кофист. ҳаққи интиқол 1% ташкил дода, ҳадди аскарии маблағе, ки метавонад тариқи ин низоми интиқол дода шавад, 50 000 рублро ташкил медиҳад. Игор Мамонтов, ноиби президенти Сбербанк, бо изҳори хушнудӣ аз фароҳам шудани чунин имкони интиқолии маблағ ба Тоҷикистон изҳор доштааст, ки ҳамкорӣ бо шарикони хориҷиро густариш хоҳанд дод. интиқоли маблағ тариқи рақами телефон ба Тоҷикистон имконият медиҳад, ки ин раванд зудтару роҳаттар ва аз ҳама муҳимаш бо шарту ҳаққи хидматӣ шаффоф амалӣ шавад, изҳор доштааст Мамонтов. ин дар ҳолест, ки аз Тоҷикистон ҳудуди 1 миллион муҳоҷири меҳнатӣ дар Русия қарор доранд ва маблағи ирсолкардаи онҳо аз омилҳои асосии таъмини суботи иҷтимоӣ иқтисодӣ дар кишвар арзёбӣ мешавад. дӯстони азиз, ин буд видеои мо. инам як бисёр хабари хуш аст, ки шумо метавонед бо тариқи ин Сбербанк пулҳоятонро фиристонед, гарчанде ки дар чӣ хеле ки мебинем ҳозир пул рой мекунед ба тариқи золотои корона, вай комиссияш дар онҷо қимматтар мебошад ва ин барои мо арзонтар мешавад. шумо чӣ фикр доред? ҳатман нависед дар комментария.